Салом, бинандагони азиз. Ахбори Озодиро бо хабарҳои тоза ва муҳим аз Тоҷикистону ҷаҳон пешниҳоди шумо мекунем. Ман Зарангези Наврӯзшоҳ ва таваҷҷӯҳ кунед ба номгӯи мавзӯъҳои барнома. Толибон дар Бадахшони Тоҷикистон чӣ кор мекарданд? Ин сафар як амали маъмулист ё оғози эътирофи ҳукумати Толибони Афғонистон? Ҳамаи ҳамсояҳои Афғонистон бо оно бо ин сурат бо ё бо он сурат рафту омад доранд ё ки муносибат доранд. Дастури нав барои санҷиши тобоварии биноҳои истиқоматӣ ба зилзила. Мақомоти тоҷик хонаҳои вайроншуда дар заминларзаи ахирро бесифат хонданд. Ва торнадо ё тӯфони қавӣ дар Амрико сабаби марги даҳҳо нафар шуд ва ҳазорҳо каси дигарро аз манзили зист маҳрум кард. Хабари омадани ҳайати Толибон ба шаҳри Хоруғи Тоҷикистон, ҳарчанд онро мақомоти Тоҷикистон на рад мекунанд ва на тасдиқ, вокунишҳои зиёдеро ба миён овард. Миллигароёни тоҷик, ки аз ҷабҳаи муқовимат, гурӯҳи мухолифи Толибон таҳти сарварии Аҳмад Масъуд ҳимоят мекунанд, ин хабарро такондиҳанда номиданд. Мақомоти Тоҷикистон аз шарҳи мавзӯъ худдорӣ карданд ва рӯшан нест куллан ин хабар бар сари худ чӣ маъно дорад. Оё як амали маъмулист ё оғози ба Толибон дода шудани сафорату консулгариҳои Афғонистон? Маънои эҳтимолиро Мулло Раҷаб Юсуфӣ ва Шаҳлои Абдуллоҳ ҷустуҷӯ карданд. Сафорати Афғонистон дар Душанбе. Сафир Муҳаммад Зоҳир Акбар аз ҳукумати пешини Афғонистон намояндагӣ мекунад. Вай ба ҳақиқати хабаре ки Толибон пахш карданд бовар надорад. Толибон ки иддао карданд ки Хоруғро мо тафтиш кардем ва бо ҷанрал консулӣ суҳбат кардем, вале мутаассиф ҳастам ки ҳеҷ навъ тасвире аз суҳбати худ ва аз мулоқоти худ нашр накарданд ва агар нашрам карда бошанд, чандон таъсиргузор нест ва аз ҳаққи дарвоза як тасвиреро дуздона аккосӣ кардан ва дар хӯри матбуот қарор доданд. Яъне шумо ин хабарро рад намекунед? Ман фикр мекунам ки толибон ба аксарияти кишварҳо рафту омад доранд ва ман боз такрор мекунам ки масоили тиҷориро ҳақ бидем. Ҳеҷ кас монеъ кас шуда наметавонад ки як чор фарде дар як кишвар биёяд ва муносиботи тиҷориро имзо бикунад. Мақомоти Тоҷикистон дар бораи омадани ҳайати Толибон ба кишвар расман чизе намегӯянд. Талошҳои дарёфти ҳақиқат бисёр душворанд, чун онҳо ба мансабдорони давлатӣ дастур доданд, ки дар ин мавзӯъ ба расонаҳо чизе нагӯянд. Қатъиян рад нашудани хабар эҳтимоли ҳақиқат доштани онро бештар мекунад. Агар омода бошанд, ин як заъф, як нав беэҳтиромӣ аз тарафи Тоҷикистон аст, ки ба онҳо роҳ медиҳад, ки ба Тоҷикистон биёянд. Барои он ки мо ба унвони тоҷик ва давлати мо Тоҷикистон аст, ҳеҷ гуна ҳаққе надорем, ки бо он гурӯҳе ки мардуми моро, мардуми миллати моро қир мекунад, ба онҳо ҳеҷ гуна равобит ё гуфтушунид дошта бошем. Мо аз рӯи инсофу ақлу фаросату аз рӯи ҳама гуна эҳтиромоти инсонӣ ва ба миллати худмон ин чиза талаб мекунем, ки ба онҳо ҳеҷ гуна гуфтушунид накунем, онҳоро ҳеҷ гуна қабул надошта бошем ва онҳоро ҳеҷ гоҳ роҳ надиҳем. Тоҷикистон аз камтарин кишварҳои минтақа аст, ки ошкоро аз ҳукумати Толибон интиқод мекунад, вале дар муддати 1.5 соли дар сари қудрат будани ин гурӯҳи тундрав доду гирифтҳо бо Афғонистон зиёд шудааст. Бархе коршиносон бо ишора ба ҳамин мавзӯъ мегӯянд, зиддияти Тоҷикистон бо Толибон наметавонад абадӣ бошад. Мо эътироф намекунем, ин расмияти ҳукумати онҳо эътироф намекунем, вале мавҷудияташона, вуҷудашона дар сари қудрат дар Афғонистон мо бояд ки эътироф кунем. Бояд, ин воқеият аст, воқеияти вуҷуди ин ҳаракат, ин толибонро дар сари қудрати Афғонистон мо ина бояд ки эътироф кунем ва ба ин хотир ба ин роҳ ё он роҳ бояд ки як муносибат кунем. Бигзор муносибати ҳасана набошад, бигзор муносибати расмӣ набошад, вале онҳо ҳастанд ва бахусус дар сурате ки ҳамсояҳои мо, қариб ҳамаи ҳамсояҳои Афғонистон бо оно бо ин сурат бо ё бо он сурат рафту омад доранд ё ки муносибат доранд. Аз сӯи дигар, бархе расонаҳо нармиши Тоҷикистон дар баробари Толибонро ба таъсири Русия ва Чин рабт медиҳанд. Ду кишвари муҳими минтақа, ки шарикони стратегии Тоҷикистон низ ҳастанд, дар заминаи манфиатҳои миллии худ аз Толибон ҳимоя мекунанд. Вале аз ҳоло маълум аст, ки равобити Тоҷикистон бо ҳукумати Толибон чандон осон нахоҳад буд. Ҳимоят аз ҷабҳаи муқовимат, ҳузури гурӯҳи Ансоруллоҳ ва тундравони дигари тоҷикистонӣ дар зери чатри толибҳо дар Афғонистон аз ҷумлаи монеаҳо дар роҳи беҳбуди равобит дониста мешаванд. Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Шаҳлои Абдулло, Озодӣ, Душанбе. Барномаро идома медиҳем. Мақомоти тоҷик пас аз заминларзаи харобиовар дар Туркияву Сурия ва зилзилаҳои ахир дар Тоҷикистон дар фикри санҷиши сифати сохтмонҳо шудаанд. Як таҳқиқи масъулин маълум кардааст, ки аксари хонаҳое, ки дар заминларзаи ҳафтаи гузашта дар вилояти Суғд хароб шудаанд, бесифат сохта шудаанд. Дар пайи зилзилаи рӯзи 23 март садҳо хона пурра ё қисман осеб диданд. Ҳоло Маҷлиси миллии Тоҷикистон аз додситонии кул хостааст, то боварии биноҳоро ба зилзила таҳқиқ кунад. Ҳамкорам Мумин Аҳмадӣ ин мавзӯъро пайгирӣ кардааст. Мумин, чаро маҳз аз додситонӣ чунин тақозо шудааст? Салом, бинандагони азиз. Бале, Зарангез, дар қарори Маҷлиси миллӣ, ки пас аз ҳисоботи додситони кул ба ин маҷлис рӯзи 17 март содир шудааст, гуфта мешавад, ки бо назардошти заминларзаҳои харобиовар дар минтақа додситонӣ бояд меъёрҳои шаҳрсозӣ ва сифати кору масолеҳи сохтмониро сахттар назорат кунад. Зоҳиран ин тасмим ҳанӯз пас аз заминларзаи харобиовар, ки дар Туркия ва Сурия дар моҳи феврал рух дода буд, гирифта шудааст. Гузашта аз ин, додситонӣ як ниҳодест, ки риояи қонунҳоро дар кишвар назорат мекунад. Ин тасмим ҳам дар шабу рӯзе эълон шудааст, ки ҳафтаи гузашта дар Тоҷикистон ду заминҷунбии сахт рӯй дод ва даҳҳо бино хароб шуд. Комиссияи ҳолатҳои фавқулода таи 3 рӯз паёмадҳои зилзилаи шаби 23 мартро таҳқиқ кардааст ва ба ин хулоса омадааст, ки яке аз сабабҳои асосии вайрон шудани манзилҳои сокинон сохтмони нодурусти хонаҳо аст. Ба иттилои масъулин, хонаҳои осебдида бидуни риояи қоидаҳои сохтмонӣ ва бетаҳкурсӣ бунёд шуда, ҳангоми сохтмон чораҳои зидди зилзилавӣ ба назар гирифта нашудааст. Дар Туркияву Сурия ҳам, ба гуфтаи мақомоти ин ду кишвар, маҳз хонаҳое бештар тахриб шуданд, ки бесифат сохта шуданд. Сифати сохтмони баландошёнаҳо дар Тоҷикистон ҳамеша аз ҷониби сокинон танқид мешавад ва фикр мекунам, ки заминларзаҳои охир дар Туркия ва худи Тоҷикистон ҳушдори ҷиддӣ ба мақомот буд ва инро ҷиддӣ гирифтанд. Бале, Мумин, ҳаҷми зиёни расида ба сокинон дар вилояти Суғд ва минтақаи Рашт ҳисоб шудааст? Бале, Зарангез, имрӯз, яъне 27 март, Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ҳаҷми зарари расида ба сокинон дар минтақаҳои кишварро эълон кард. Ба иттилои ниҳод, дар пайи зилзила дар кӯҳистони Мастчо 318 хона зарар дидааст. Танҳо дар деҳаи Палдораки ноҳия 165 хона осеб дида, 4 хона пурра тахриб шудааст. Ҳамчунин хонаҳои сокинони деҳоти Ярм, Пакшиф, Деҳманор, Дашти Миёна, Роғ, Самҷон ва ҷамоати Лангар ҳам зарар диданд. Зилзила дар ноҳияи Рашт ба 32 ва дар Нуробод ба 17 хоҷагӣ зарари сабук расонидааст. Мақомот ҳамзамон таъкид карданд, ки ҳисобу китоби ҳаҷми зарари расида ба сокинон ҳанӯз пурра ниҳоӣ нашудааст. Онҳо гуфтанд, саривақтӣ ба офатзадагон кӯмак карданд, аммо сокинон аз деҳаҳои зарардида бо ирсоли навору аксҳо гуфта буданд, ки кӯмакҳо барояшон дер расиданд. Ташаккур. Мумин Аҳмадӣ дар бораи заминларзаҳои ахир ва тасмими мақомот барои санҷиши биноҳои истиқоматӣ суҳбат мекард. Гузорише, ки ҳоло дидед, чӣ хел буд? Маъқул шуд ё нашуд? Мехоҳед, ки аввалин шуда гузоришҳои моро бинед? Пас ин тугмаро пахш кунед ва обуна шавед. Шумо аввалин бинанда хоҳед шуд. Ҳоло рӯ меорем ба Амрико. Тӯфонҳои қавӣ дар рӯзҳои таътил шаҳракҳои ҷануби ин кишварро валангор кард ва боиси ҳалокати даҳҳо нафар шуд. Дар ҳоле ки амалиёти наҷоти одамон идома дорад, даҳҳо ҳазор сокин бебарқу оби ошомиданӣ мондаанд. Президент Ҷо Байден ин минтақаро офатзада эълон намуда, бо ин васила роҳро барои ироаи кӯмакҳои федералӣ ва корҳои барқарорсозӣ боз кард. Шаҳлои Гулхоҷа тафсилот медиҳад. Лаҳзаи тӯфон дар наздикии марзи Алабама дар камераҳои назоратӣ як мактаб дар ҷануби Миссисипи сабт шудааст. Шаби ҷумъаи гузашта дар ду иёлати ҷанубӣ тӯфони сахте ба амал омад. То кунун марги дасти кам 20 нафар тасдиқ шудааст, даҳҳо нафари дигар беному нишонанд. Дар байни минтақаҳои бештар осебдида шаҳраки Ролинг Форки Миссисипи аст, ки тақрибан панҷаки аҳолиаш фақир ҳастанд. Ҳудуди сеяки сокинони он дар хонаҳои сайёр зиндагӣ мекунанд, ки баробари боду тӯфон осебпазиранд. Агентии миллии ҳавошиносӣ мегӯяд, беш аз нисфи талафоти мардум дар тӯфонҳо дар ҳамин навъи хонаҳо рух медиҳад. Попи Рум Франсис дар паёми ҳафтаинаи худ дар рӯзи якшанбе аз Ватикан даъват кард, ки дар ҳаққи қурбониёни фалокати табиӣ дуо кунанд. Раиси ҷумҳур Ҷо Байден рӯзи якшанбе дар бораи фалокати азими табиӣ дар Миссисипи суҳбат кард ва амр дод ҳукумати федералӣ ба осебдидагон барои барқарорсозии зиндагиашон кӯмак кунад. Раванди кӯмакро Агентии ҳолатҳои фавқулодаи Амрико назорат мекунад. Барои ман бо тамоми захираҳои зарурӣ таъмин кардани мақомоти маҳаллӣ, яъне онҳое ки ёрии аввалро мерасонанд, дар авлавият қарор дорад. Дуюм, мо ба нигоҳубини ин оилаҳо шурӯъ мекунем. Ман медонам, ки Салиби Сурхи Амрико дар маҳалли ҳодиса паноҳгоҳ месозад. Инҳо паноҳгоҳҳои муваққатӣ мебошанд. Мо медонем, ки оилаҳо ҳама чизро аз даст додаанд ва аз ин рӯ мо бояд ҳоло бо онҳо кор кунем ва бифаҳмем, ки ҳалли муваққатии манзил чӣ гуна хоҳад буд ва дар муддати тӯлонӣ ҳангоми барқарор кардани хонаҳояшон чӣ гуна дастгирӣ хоҳем кард. Агентии миллии обу ҳавошиносӣ гуфт, тӯфон тақрибан дар дараҷаи F4 будааст, ки суръати боди он аз 265 то 320 километр дар як соатро ташкил медиҳад. Аз нигоҳи вайронгарӣ, қудрати тӯфони дараҷаи F1, ки нисфи қудрати тӯфони ба амал омадаро ташкил медиҳад, кифоя аст то хонаҳои сайёр ба хок яксон шаванд. Мақомоти Миссисипи барои сокинони иёлат паноҳгоҳҳои муваққатӣ ва рахти хоб оварданд. То субҳи якшанбе, ки тӯфон ба самти иёлати Ҷорҷия ҳаракат мекард, даҳҳо ҳазор нафар дар минтақаи офатзада барқ ва об надоштанд. Зиндагии хуб ва шарафмандона чӣ гуна аст? Меъёрҳо шояд барои ҳар кас фарқ кунад. Барои касе мумкин даромади пули хуб ва рӯзгори бекамбудӣ ин зиндагии хуб аст. Аммо ба андешаи каси дигар саломатии худу наздикон ва вақти хуш кофӣ аст, ки зиндагии хуб бигзарад. Ҳоло бубинем, сокинон дар Душанбе ба ин суол чӣ посух доранд, то куҷо аз зиндагии худ розианд ва ба назарашон як зиндагии хубу арзанда бояд чӣ гуна бошад. Сарвинози Рӯҳулло ва Нигораи Фазлиддин посухҳоро ҷамъ овардаанд. Зиндагии хуб ҳамин барои зиндагии хуб кардан меҳнати хуб кардан дар кор, меҳнати тоза кардан дар кор, меҳнати ҳалол кардан дар кор, ки зиндагӣ хуб шавад. Зиндагии шумо хуб аст? Худо ба шукр. Албатта, ин аз худи инсон вобаста аст. Мумкин аст пулу молро ёфтан, лекин осудагии оилаву зиндагӣ бояд ҳама вақт бошад, мӯътадил бошад. Ҳолон ки ман худам оиладор нестам, лекин кӯшиш мекунам зиндагии ман хуб гузарад. Ҳарчанд вазъи иқтисодиам ҳам он қадар хуб нест, боз ҳам кӯшиш мекунем аз ин ҳам хубтар шавад, лекин ба истилоҳи русӣ позитивро аз даст намедиҳем. Хеле кор мекунӣ, тамом, бекор намешавад. Ҳо, шукр, хай. Мисол, падару модар дар тори сармон, сиҳат, саломат, ҳечи камбудӣ надорем. Мисол, дар беҳтарин донишгоҳ таҳсил кардесем, хондасем. Кадом зиндагие мешавад гуфт, ки хуб аст, фахр кардам аз ин зиндагӣ? Аку, мисол, фикри ҳар кас ҳар хел аст. Масалан, як хело мехоҳанд пулдор шудан, бой зиндагӣ кунанд, як хело миёна. Ҳеҷ кас ба фикрам, ки зиндагӣ камбағалия нағз намебина, охи, ҳамхел нест? Хай, худи одам вобаста, ки ҳамин хай зиндагиш ҳамин нағз хӯрад, нағз пӯшад, ҳамин нағз зиндагӣ кунад, ҳамин. Правильно жить, правильные дела делать, вот, ничего плохого никому не создавать, вот и все. Зиндагии хуб дар ҳамон ҳолате мешавад, ки агар тани одам сиҳат бошад, ҳамеша бурдборӣ ёрш бошад, ёри муваффақ дошта бошад, оилаи хуб дошта бошад. Мисол бигирем, соҳаи архившиносиро ман беш аз 500-600 та шогирд тайёр кардам, ин ба ман ифтихор аст. Бо орзуи зиндагии хуб ба ҳамаи шумо Ахбори Озодиро инҷо ба поён мебарем. Хабарҳо бо аксу видеоҳои дигарро шумо метавонед ҳар соат дар вебсайти озодӣ.орг ва дар саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбуку, Инстаграм, Твиттеру, Тикток ва Телеграму Одноклассники бубинеду мутолиа кунед. Барои ҳамроҳӣ ташаккур ва шуморо дар барномаҳои оянда мунтазир хоҳем буд. Худро эҳтиёт кунед ва Худо нигаҳдор.